Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти сникерса пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунем. Барои рецептш бошад 8 дона тухмай, 8 қошуқ шакар, 5 қошуқ орд дар корай, 3 қошуқ какао дар кораю 1 пачка разрихлител. Аввал дар косаи миксер тухмора мешиканем, сафедиша меандозему, зардиша отдельно мегирем. Баъд камакак намак андохта миксеркати лад мезанем. Баъди лад задан мебинем камакак пенаки кард. Баъд 1 қошуқ шакар меандозем. Бисёр яке бура духтаро сразу шакара наандозен. Барои пенашам безаи ғафс шуданаш 1 қошуқи андохтан дар корай. Баъди шакара андохтан баъд тухма венчикати якҷоя мекунему меандозем ай булош. Баъди тухма андохтан бо камтар дига миксеркати лад мезанему. Баъд миксера мекушем, косара мегирем, орд, какао, разрихлител меандозем. Ина духтаро марҳамат хай тамошо кунен, ҳамаакша хушрӯ карда нишон додагиам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, подписчикои нави ман, ҳаматон хуш омаден. Ҳаматонро дӯст медорам, дӯстони азизи ман. Ҳазор раҳмати калон барое ки канали маро дастгирӣ мекунед, канали маро интихоб карден, суханҳои хуби хубтонро менависен. Миннатдорам ай ҳамаи шумо. Ҳар куҷое ки бошед, худо ёру нигаҳбонатон бошаю мададгоратон бошад, дӯстони азизи ман. Ба ҳамин 2 рӯза бисёри ба дар видеои пештарам комментария кардистен ки чӣ рецепт ки мемонен мо мепазем ҳамаш туғрӣ мебирояд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳар влогамда ман гап мезанам ки ягон чия ман ай шумо паноҳӣ мақсад намекунам, секрет нестай байни пухтупазо. Мақсад чизе ки ҳастай, ман ба дили пур шумода нишон медиҳем ки шумо ҳамин чизия тайёр кунед, мада раҳмат гӯен. Чӣ дар кора ки шумо чизия харем биёрен ки безе бироя, мада мисол ҳақорату ягон алат кунен. Чӣ дар кора? Ин дунё 2 рӯзаи ҳамин хубии кадагимон мемона. Ман кӯшиш мекунам ки як зани тоҷик, як бонуи тоҷик як чиза ёд гираю, мада раҳмат гӯен. Барои ҳамин канали маро подписат кунед, дастгирӣ кунед. Хай духтаро бовар кунед ҳамхел Тоҷикистон гармае ки вообще тоқат фарсое, нафас кашида намешавад, берун мебироӣ ку чӣ қадар гармае. Яъне пухтупаза хай хонаам меҳмон меомад, хуштомадам ки меомада, хонаам мерам гуфтан, ба ман давида хестаму мақсад дар гармия нигоҳ накарда барои хуштомад ҷонмон хахеста торт кардагиам ҳаминҷа. Не ки беҳад Тоҷикистон гарма. Бовар кунед ҳамин кадоме ки дар Тоҷикистоне мефаҳмед ки чӣ хеле бо тем более дар пеши духовка истода пухтанаш беҳад қинда. Духтарако сникерс пурсида буден торт, барои ҳамун шумо даха пешкаш кардаму. Не ки хай дастгирӣ кунед, ба хотире ки ин қадар гармае, ман барои шумо хеста бо пухтупаз кардагиам. Бо ҳаминҷадам бовар кунед торт ман натонистам крем карда. Крем тайёр мекунем, ҳамхел суст мешавад. Ба овардам дар хонае ки мешинем, дар ҳаминҷа тайёр кардам. Давоми мақсад кремоша дар ҳамин хонаам кардам, дар таи кондитсионер. Ҳарчи худованда ҳазор бор шукр мекунам ки ҳамин кондитсионероям будаю. Мақсад одамизод на тоқати гармӣ дора мегӯянд, на тоқати хунукӣ. Хай худованди меҳрубон ҳамамонро нигаҳбон бошад. Не ки ҳозира гармида тоқат карда наметавонем. Вой бар ҳоли ӯ дунёмон. худои меҳрубон ҳама вақт хубӣ кунем ки худо биҳиштӣ шавему, дӯзах наравем. Ба дӯстони азизи ман, ина иҷада боша ҳама чи якша миксеркати лад задаму аку орду какао разрихлител андохтагиам. Баъд духтарако ҳамин кӯшиш кунем ки барои ҳамин бисквитон оҳан қошуқкати истифода набарен. Ҳамин лопаткаҳои пластмассикати истифода барен. Ҳар боре ки влог мекунам мегӯям гап мезанам, рости аёдам мебирояд. Хай ина духтарако бисёри баъд рецептҳоро мегиранд. Нав блогерҳо бисёри баъд хоҳиш карданд ки мақсад рецептҳоя гап занем, апаҷон мо пазаем. Ина хоҳарҷонам, ман барои шумо ҳама рецептҳои хушрӯ карда мефаҳмонам. Бовар кунед ман хел духтаре кинагир ё ки бахил ё ки дурандоре ки о биё вай ёд гирифт, мақсад намонам ӯ ёд мегирад. Вообще дар хислати ман хеле вай нестай да, бадӣ нестай духтаро. Чизе ки ҳастай ман дар шумо ёд медиҳам. Хайнам хали ина дар вай формочка мерезем шаю. Баъд дар дараҷаи 150-140 градус 30-35 минут натарсида монен хушрӯ карда бисквитон мепазад. Ин имҷо хай бисквити мара бинед чӣ қадar хушрӯ. Ина бинед камакак шидагия баъди ки дар ин формочка рехтам. Баъди пухтан ҳам хел дам кардагия хушрӯ ак шидагия да. Ҳамин бисквит нозукиш, ҳамин чизоша маҳсулоташа туғрӣ андохтан. Вақте ки хушрӯ андохтен ҳамаш нағз мебирояд духтаро. Натарсида пухтан гиред. занҳои муҳтарам, иҷода бошад як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апҳои хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй.
фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар кӯрай, ҳавас дар кӯрай. Барои ҳамои инай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кинед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. И хоҳарҷонмон бо озмун метия. Баъди ҳар як моҳе ки дарс метия, савол ҷавоб мекуна. Кадом шахсе ки ғолиб мебироя, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метия. Як моҳ пеш ами хоҳарҷонмон рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам ҷада одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чанд апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. Дарчи навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шаб ҳаромона мегуфтем. Хирсан шидиянд ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳама апаҷону хоҳарҷоно ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. бовар кунед, ман ҳамин иродаҷонда аҳсан мегӯм ки иқа занҳои тоҷики мора ҳамхе бовар кунед бисёр дарс мегиранд ки ин қадар занҳода кӯмак кардагия, иқа забони русиро омӯзондагия. Барори кортеда хоҳарҷон, ҳама вақт ба пеш ҳаракат кун. Ин эҷада боша бисквитҳо махай ман мондум камтар хунук шидан ба буридагиюм. Ия бинед чӣ хел бисквитҳои беҳтарин омадагия. Бовар кунед ҳамхе хушрӯ омадагия, тортушку аҷоибот омадагия. Хуштоманам ха хӯрдам, бо таърифум кардам ки аҷоибот омадае. Ин эҷада боша бинед печонда да холодильник мондум, я 2 соат мондум ша гирдакоша боша духтарҷонам ха торта кардагия. Барои кремуш боша шеф дукат, сахарни пудра гирифтагиюму зугушоникати тайёр кардагиюм. Ҳар сеша лад мезанем, ғафсаки хушрӯ ки меша, баъд аз хапатҳои торт истифода мебарем. Ин эҷада ба крема тайёр кардаму бегаҳ шуд, худо шав шуд. Ба кухнӣ гирифтем чизомонаю ба хона тайёркунӣ омадем торта. Ин эҷада боша хонаи мешиштагӣ монда хай омадем, крем кардем, датаи кондитсионер мондем. Бовар кунед ай дасти гармира. Ин духтарҷонам бошам гирдакҳои торта, ҳамо бисквити пухтагӣ ма гирифтаг, як торти хушрояк тайёр кардагия. Ин эҷа боша якум қабатшда крем кардагиюм. Ида пропитка дар кор неста. И худаш чӣ қадар бисквитиш ҳам мулоим омадагия ки ай болош бошад креми тайёр кардагиам мекунуму баъд карамел тайёр кардагиюм. Оли навоша мебурорум насиб иншоалло. Ҳамин худи одам бо карамелка тайёр куна ҳам ба баракае, ҳам нағзайда хушрӯ мебиёя. Чем ай магазин гирифтанам карамелкаи худтон тайёр кунед духтаро, хушрӯ мебиёя. Баъд дар даруни карамелкаи тайёр кардагим орех андохтагиюм, дар байни ҳамин сникерсмон андохтагиюм, ҳамин торти сникерсда. Иҷа хай гоҳ вақт 2 қабат мекардум, дар 2 қабати ҳамин сникерс мекардум, чормағз кати якҷоя карда карамела. Иҷа хай як қабаташда андохтум, ай ҳисоби ки карамелка худаш чӣ хел ширини бадае ки барои ҳамон як қабаташда кардагиюм тамом. Иҷа ҳам хе қабатҳои торта крем кардам, болошам крем кардем. Соат 2 шав шудак, бовар кунед дӯстони азиз. Ба бурдум дар холодильник мондуму ба саҳар глазури болоша тайёр кардам, хушрӯ ғафсака кардам. Ба гирифтум дар болош, дар гирдош кардагиюм ай ҳам глазур. Хай ҳамҷа бинед, тамошо кунед. Соат 2 шава духтарҷони ман катим 6 тае ҳамҷада торт кадаем, тортакша украшат кадай хай. Бо ҳам хай хушрӯ омада ки бибиҷонуш хӯрдак хай бо дуо дод ки духтари ман синфи 1 мехона, бо ин қадар меҳнат мекунад. Духтари ман шукри худо хай мепаза катим, бисёр чиёра мепаза. Самбусара ҳамаша ҳам хе мақсад тайёр мекуна, печонда, мантуя, ҳамин чизое ки мақсад камтар осонакай ҳамаша тайёр мекуна. Ман хай шукр мекунам ки духтарҷони ман синфи 1 не ки ин қадар ҳунармандае. Иҷа боша глазури болои торта тайёр мекунам. Ба мо дар кора шоколад, глазур нависондагӣ, як намуд порошок истифода мебарам, шир дар кора, ба сливични масло дар кора. Ҳамаша якҷоя мемонем дар болои газ. Об шуд, ғафсак шуд, дар болош боша
ореха меандозем, якҷоя мекунем, ба мемонем хунук мешавад. Баъде ки хунук ширгармакӣ шуд, мегирем дар болои торт мерезем. Баъди дар болои торт рехтан хушрӯ тунукш мекунем, гирдакошта мекунем. Торти мо тайёр мешавад. Торти хушрӯ беҳтарин. Ҳам ба зебаи духтарҳо тайёр кунем, пушаймон намешавед иншоаллоҳ. Духтарҳо, баъди торта тайёр кардам, агар тарафҳои шумоям ҳам хеле гарм бошад, сразу дар холодильник торта монем, ки ҳам хеле нозукае, ки тез об мешавад. Тоҷикистон халки беҳад гармай. Ман ҳамин тайёр кардам, дар холодильник мондум. ина дӯстони азизи ман, торти маккадагӣ хай тайёр шуд. Ин ҳаминҷода бошад, навора ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.